бештаракуни беморон дар давоми 2 сол бо заҳролудшавӣ аз гази карбон ба қайд гирифтан нашудааст. ин маълумотро Саодат Аминҷонова, муовини сартабиб оид ба корҳои муолиҷавии беморхонаи шаҳрии клиникавии рақами 1 эътироф дод. вай гуфт ки муроҷиат накардани сокинон маънии инро надорад ки ҳодисаҳои заҳролудшавӣ аз гази карбон вуҷуд надорад. поён рафтани ҳарорати бесобиқаи ҳаво дар манотиқи кишвар боиси истифодаи пешҳои бобоӣ ва истифодаи зиёди ангишсанг мегардад. ба маълумоти масъулини беморхона, заҳролудшавии инсон аксар вақт аз таъсири ангишсанг ба амал меояд. Новобаста аз ин бояд ки шаҳрвандон худро аз заҳролудшавӣ бо гази карбон эҳтиёт кунанд, ки ин дар ҳолате ба вуҷуд меояд ки одамон аз қабили печҳои худсоз истифода мебаранд, ҳамчунин бо истифодабари кӯмур, ки он ҳам ба заҳролудшавӣ бо ин газ ба вуҷуд меорад ва бояд ки бо мақсади пешгирии заҳролудшавӣ албатта истифодабари он печҳо бояд ки ба стандартҳо мувофиқат кунанд. нишонаҳои аввалини заҳролудшавӣ аз гази карбон ин бемадорӣ, саршахзанӣ, дилбеҳозорӣ ва хунукхорӣ ба ҳисоб меравад. ҳолатҳои аз таъсири ангишсанг аз ҳуш рафтани инсонҳо низ аз эҳтимолият дур нест. хоболутӣ ва суст ҳарф задан низ аз таъсири гази карбон ва ё худ таъсири ангишсанг ба инсон маҳсуб меёбад. ҳангоми заҳролудшавӣ аз гази карбон чӣ бояд кард? чӣ гуна метавона инсонро аз заҳролудшавӣ эмин нигоҳ дошт? қатъиян тез аз ҳамон хонае ки бо гази карбон нафас кашидааст бароварда шуд ба ҳавои тоза ва агар тарсува ҳам бошад, бояд ки одамро ором кунанд, пеши либосашонро барои озодона нафаскашӣ ёрдам кунанд, кушода кунанд ва ёрии таъҷилиро ҳатман даъват кунанд. агар нишонаҳои заҳролудшавӣ сабук бошад, яъне ки аз қабили ҳамин сарчархзанӣ, бемадорӣ, хоболудӣ пайдо шавад, ин одамон тез ба худ мебиёянд барои ҳамин дар ҳолати нафас кашидани ҳавои тоза. вале агар қайдкунию дилбеҳазорию беҳушавӣ пайдо шавад, албатта ҳатман бояд ки ёрии таъҷилӣ даъват карда шавад, бемор ба ҳавои тоза бароварда шавад, ба як тараф хобонида шавад, то ки он хӯроки маҳлулое ки қайд мекунанд гашта ба гули ҷорӣ нашавад. бо ҳамин мақсад бояд ки як тарафа хоб равонда ба берун ба ҳавои тоза хоб карда шавад ҳамин беморон то омадани ёрии таъҷилӣ. табибон тавсия медиҳанд ки дар фасли сармо аз печҳои барқии каммасраф истифода намуда, то метавонанд аз таҷҳизотҳои худсохт ва печҳои аловиву истифодаи ангишт худдорӣ намоянд, зеро дар натиҷаи бепарвогӣ заҳролудшавӣ аз таъсири гази карбон ва ё бӯи ангишт инсон метавонад дучори марг шуда бошад. пас худ ва наздиконатонро аз заҳролудшавӣ эмин нигоҳ дошта, ҳангоми рух додани чунин ҳодисаҳо ба табибони наздики худ муроҷиат намуда, сипас ба беморхона дастрас намоянд. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.